ассалому алайкум дӯстони азиз, созед нағзен саломатӣ хуба. Як хушхабар кати пеши шумо омадагиам. Духтарако, ипеко боз ҳам арзон шид. Арзоневу акция шид. Иё қимат будан. Ҳози ки яктаи мондаги, дутаи мондаги ай ҳами гуло 450 сомон. Ипеки тозаяй. Марамад духтаро ина бад сангоша бинед чихе сангои хушрӯ задагиай. Каседа дар корай фақат аними айрои наворум скриншот кунен, партоин мо шумода доставка мекунем. Ина бинен духтаро хушрӯ гиша. Мана аз ҳамаш яктаи мондаги ино 600 сомон будана пеш. Ҳози боша 450 сомон оригинал. Фақат доставка кати кор мекунем. Доставщикмон занакай духтаро бо дили пур метонед ки нависен мада рақамотон равон кунен, доставкатон мекуна доставщикмон. Доставка фақат дар дохили Душанбе дорем ҳозирашда. Ягон рӯз пас баъд бо дигар ноҳияҳоям равон мекунем. Леки ҳозирашда фақат дар Душанбе ҳастай. Мана бинед чихо хушрӯчаян. Нархошон ҳамаш духтарако 450 сомон. Беҳтарин нарх шидагиай. Ина ай пеш идояй, ай пеш туёяй барои ҳавай аз ҳозира метонен харидорӣ кунен. Анами намуд ипеки тозара бо нархи дастрас 450 сомонӣ. Қа мулоимакай ки иглянцеви ипек нестай духтаро, ипеки тозай. Мана мулоими хушрӯ. Фақат скриншот карда равон кунен. Инҷада бо чанд гулои дига ҳастай ҳамаша ина ҳози якта ба якта нишонтон метиҳам. Иниш бо турецкишай 700 сомон буд. Ина туркай 700 сомон буд. Диден духтаро ҳози як дона инекем распродажа шидай. Ина 450 сомон. Ина ишам агар наворои пешам да тамошо карда бошен духтарако дидагиен ки ҳами чанд сум буд. 700 буда ба фикрам 700 сомон. ҳозир бошад ина аз иншам ҳама хел. ҳозир бошад шумо метавонед ира 450 сомонда харидорӣ кунед. Ба якта дигаш беҳад худмда маъқул шид. Иам распродажа шидай. Иам ятая ирам агирам хушрӯа беҳад фасонак. Хулас духтарако мана нархаш 450 сомон. Ино бо ипекои ваянҷа кардаян. Мана ин моделам ҳама хел 450 сомон духтарако. Чӣ тавре ки ҳар наворда мегум аз фурсат истифода барен духтаро. ҳозир шумо ҳами шанса дорен ки бо нархи дастрас харидорӣ кунен. иша бинен бо чихе хушрӯ ва ҳамқа хушрӯа тоза турецкия манаҷа карда. духтаракои азиз фақат доставка кати кор мекунем. бори дигар такрортон мекунам. ин агар маъқултон шуда бошад 450 сомонда ҳаминора метонен ки шумо харидорӣ кунен. ана баъд бо як гуле ҳастай ки бовар кунен гули воима. И 800 сомон буд. ҳозир бошад 450 сомон турецки тоза. Аз ҳисобе ки якта дута мондагиай барои ҳавай и нархай духтарако. Мана диден чихе хушрӯча. Шам фасонакай. Мана хоҳишмандо ҳатман дархост кунен шумода мо доставка кунем. доставщикмон мебара дастонда метия. агар Душанбеда бошаен баъд плас дастон мегира. ина игилам гули фасонай. ина хушрӯвакай духтаро. мана як дона мон. аз иам якта мондая духтаро бинен. ина ивай чи ина кабутак. ина кабутак. аз инам якта мон. ана инам хушрӯчай духтарако ҷакарда. ипек ҷакардаен ино турецки тоза. мана бинена фасонакай. иам ами 450 сомон. ана баъд зарда бисёриё мепурсанд. марамад ина ипеки зардам як дона мондагиай. касе ки успед кард метонен ки гирен духтарако. ҳамаша аҳамиятин сангошон чихе сангои тоза задагиай. сангои беҳадам хушрӯ бо ҳамин нархи хуб. марҳамат духтаракои хушрӯ. як скриншот карда равон карданай шумо аз мо доставка кардан. мана иша бинен бо чихе хушрӯчае. ана духтарако як фасони дигаам ҳаста. ина диден ҳамоне ки сиё буд ки мада маъқул шид. и савз шайбо ишам ҳамин нархда метия. одамзеби беҳад хушрӯай. мана хоҳишмандо пушаймон намешавен. метавонен ки дархост кунен. мо шумо равон кунем. хеле аксияҳо чанд вақта як бор ҷамъ меша. мисол ятаи дутаиш мемонам. баъд аксия эълон карда навор пешниҳод мекунам. агар касоне ки тамошобинои пешваяй доимии моян медонанд. мана духтарако
حوزی انم خیلی عکسش مده پیشنیاد شدستای. با همین نوار امروز را جمع بست میکنیم. سلامت باشین تا نوارهای آینده.